ҳамин халқа пахтачинӣ овардан. Ана акнун шумо пахтара мечинеду мо истироҳат мекунем. Э ҳа? Ҳе духтари Маҳмурод. Ай ношукри кушои карате. Ай синигака дугона. Ҳе оча чӣ хеле соз мешава. Ҳе кӯдакои оча чӣ хеле. Ҳе духтари Маҳмурод. Э шӯи оча чӣ хеле. И ҳолиам дугонаи ман наомадааст ку? Да кадум таги бута ховуш бурдай. Тута? Ҳа, тута. Тутаглу. Ҳай дугона? О, ҳамо дугонаи маро надидӣ? Тутагла. Надидӣ дугона? Ҳози аз таги кадум бутаи мебироя. Тутаглу. Ҳа, тута. Ай дугона ҷонакаме. Ай ки ҷо омадӣ дугона. Хов диди чӣ, ҳа? Ки ай малайка тута гуфта файро дора? Маем дугонаҷон, сутагул. Ай балот бизана сутагуле. Навай хохести дугона. Соати 4 саҳарами сари замини пахта омадум. Ягон кас нестай. Ту донӣ. Баъд рафтум дар бехи як бутак, ами фартукак ман дар тагаки сару монду. Ҳамиқа ховем бурдай дугона. Чӣ хов дидӣ дугона? Чӣ хов дидӣ? Дугона. Хов дидам ки ай осмон доллар. Доллар рехтистай, доллар. Доллар дугона? Ай доллар чӣ шуд? Чӣ шуд доллар? Чӣ шуд дугона? Ма гуфтум хамешам як такша мегирам дар даруни ами фартукако меандозум ки тута гуфти бедорум кардӣ. Ай дугона. О, хоба реалӣ накардӣ дугона. Ҳечи ай дастат намебиёя. О, долларора начинӣ зудтар данча исхи дугона. Ҳечи на да доллар чинӣ дугона. На ҳечи ай дастат намебиёя. Ай дугона ку нақл ку чӣ навогаредаи қишлоқ дугона ҷонака. Раис як ҳафта боз мебиёяд, тура мебина ки дар ҳамин ҷа нестӣ, мебиёй мера фурт, мебиёй мебиёй фурт, мебиёй мера. Ту донӣ дугона. Ай хирсандиам мард. Тоба. Дугона? Ҳа. Як ҳафта дар куҷо будӣ? Дугона, Душанбе рафтум. Мама мурда. Ҳай мамаи чуҷа дораме. Ҳай мамае, вой мамае, вой мама ҷонакаме. Ҳай мамае, вой мамае, вой мамае. Осуда мехонадонай мамаме, мамаме. Э, ҳа? О, дугона, ту чӣ гиря дорӣ дугона? Дилам месӯзад. Дилам сӯхту сӯхту рехт. Э, дугона, бо нақл ку, бо чӣ навогария дугона? Ай дугона. Ҳа? И попӯшиётай куҷо харидӣ? Воҳ, ӯ бригадаи 4-5 ҳама тра тамошо дора, э? Воҳ. Ҳа? Ай дугона. И попшиякора ку. Ман ай Душанбе, ай Ҷумъабозори кӯҳнафурӯшако харидум дугона. Ба як таг дугонат мешам. Як сомон доштам дугона. Э ту чомани попшида дугона, да ҳамо калуч ҳила раҳ мегардӣ. Ай дугона, ана митта. Ай навигариҳое намедонӣ? Не. Хунам бачи кури Абдулло. Ҳа. Бачи кури Абдулло апелсин ши духтур бурдаша. Апелсин шидай? О. Дугона, аҳ ёд нагирифтӣ. О, апелсин не, аппендицит. Онма ацетилин шидай духтур бурда. Духтуро ҳамиқа доллари бисёр гуфтиям. Ҳо ягоидум қоқ дошт подада мерафт ку. Ҳамо Марусия? Ҳо, Марускара фурӯхтияну пули ҳамо духтурои гурсӯхтара додиян. Ай дугона, дилак месӯзад. Дугона, дар ин вақт на да дасти милиса бихӯриву, на да дасти духтур бихӯри дугона. Ҳо сокта меҷафану меҷафан дугона. Рост мегӣ дугона. Ай дугонаҷон, медонӣ чӣ? Бачам ай Россия сурат рӯй. Ту донӣ, ку нишонте, ку нишонте. Ана дугона. Ку нишонте. Дар фартукакат мондӣ? Ҳо, дугона. Ай дари бачам садқае! Ай дари қошум иҷад бумбурум! Ай дар бачам садқа! Ана дугона тамошо кун. Воҳ, дугона. Ҳа? Ҳами бачаи тияй? Ҳа, дугона, ҳа! Воҳ, и қошора бину, и чашмора бин, и лавои кашола бин. Дугона, ҳа? Бачат российский шидай! Российский ши, дугона, российский шидай! Дугона, ҳа? Биё ҳамин бачаи тия дар духтари ман метиему, туи калон мекунем, ҳамаро ошхӯри файрод мекунем. Э, ҳа? Ҳаму духтари балҳата? Ранги худат бар ин раҳ мегарда. Ай, дугона, як келине меёвам ки ранги худам бар ин химчамиюн боша, дугона. Анами тараф бигардаву замин озор наёбад. Анамитта, дугона. Ака, ҳаму духтари ман мурда барои ҳамин бачаи лавкашоли ту. Тоба. Ай, дугона, мегум телевизора тамошо кардӣ? Ай, куҷо? Дар ин қишлоқ на телевизор, на свет, ҳичи нест. Ай, дугона, а ёд нагирифтӣ? О телевизор не, телевизор. О телевизор, охи мо ҳаму телевизор, телевизор мегуфтем. Ай, дугона, Малиқа Қаландарова мерақсид. Ту донӣ? Ҳа, дугона, кошки вақташ да худам мехондум, дугона. Нахонди охи, олам сари вақта бира бихон. Дугона, ана фамилияи ман Қаландарова ку. Ана баъд ба саҳна мебиромаду баранда мегуфт ки Суттагул Қаландарова мерақсад. Ана баъд, дугона, ҳамита мебиромаду рақс мекардам, дугона, рақс мекардам. Ана мита, дугона. Ана. Ана мия рез меган, дугона, рез. Чӣ меган? Рез меган, дугона. Рез меган, Ҳа. рез. Иквгимастме медониёне. Рақс ка, дугона ҷон, рақс ка, хароб шавӣ. Иквгимастме медониёне. Дар пушти хона себу шафтолу, дар пушти хона себу шафтолу. Эй, чӣ гапай? Инҷа шумо дом культура ё ки сари замин? Пахта чӣ неомада ё рақсу бозӣ? Э, ту сев чин дистӣ? Пахтаро аз замин мечинам. Э, фармон кати намедроя, бу чӣ? Садқи нон намаки колхоз шавӣ ту. Э, ту хок пур кардестӣ? Ай, бригадир ҷон, нағзи сози. Ҳо, янгам чӣ хел, ай кӯдак, ай. Кори ту чия? Я ҳафта боз дар куҷо мегардӣ? Душанбе рафтум. Чӣ да? Мама мурдай. Ҳай, мамай чуҷа дораме? Ҳай, мамай. Э, хаб зинакат бигира. Сутуми хона донай, мама ме. Э, зинакат бигира! Э, Ҳа. ту чанд мома дорӣ ҳар ҳафта як момад мебара тура? Э, охирунгиш буд. Э, ҳарча сарша хӯрдӣ. Хайрат халос шудем, Аллоҳ акбар. Э, омар омадан агар ҳами сари замина пахташа тамом накунӣ, чишмотона мекунам. Фаҳмиде? Тез пахтаи чине. Ҳеҷ садқи нону намаки колхоз шаве. Оби колхоз куртон куна шумора. Ҳеб бемаданиятҳо. Э, ҳа? О, пахта да замина, ситора чиндестӣ? Раис рафтак? Ҳа, ношигри бини бақлаҷонш. Худо бигираму рӯғанои кашолша. Дугона, хона мираиса дидай? Не, дугона, да худ ки болои қишлоқа ки мерава уҷа? Ман ҳар рӯз баҳона кардам, мебро, мефро, мебро, мефро. Ай, дугона, ту баллоҳи! Дугона, ку нақл ку, дугона ҷон, нақл ку, чира диди, дугона? Дугона, Ҳа? ай дари хонаи раис медароӣ. Ту донӣ. Хаёл мекунӣ дар даруни қасри. Ҳа? Оҳ, зани қоқшоли ӯро намегӯй. Ҳар рӯз ялинги гӯсфанд мехӯра. Ҳар рӯз ялинги гӯспанд мехӯра? Ай, дугона, о ту ҳар рӯз сабус мехӯри, қафарбеҳӣ ку. Аламат кадай? Ҳа? Қоқшол? Ай, ба надоне? Хоб мекунам фарбе, бо чашмашум накунӣ? Ай, дугона ҷон, Биё ҷангу ҷанҷол накунем дугона. Биё як чорта рақс кунем, кайкомона бирезонем дугона. Дугона рақс ку, рақс ку, хароб шави дугона. Ҳекваги мастаме медони ёне. Рақс ку дугона ки нав қизиқчам додеса. Бригадирам рафта эмонам пахтара дугона. Ҳекваги мастаме медони ёне. Дар пушти хона себу шафтолу, дар пушти хона себу шафтолу. Ҳекваги мастаме медони ёне. Ҳекваги мастаме медон. Дугона рақс ку, рақс ку дугона ки нав қизиқчам додеста дугона. Каваги мастаме медони ёне. Каваги мастаме медони ёне. Каваги мастаме медони ёне. Каваги мастаме. Ҳар ду чишмот бикафа. Ту пахтачинӣ омадӣ ё рақс кунӣ? Дар тори сари шумо найсари шумо пахта намечинӣ. Ҳеҷ садқи нону намаки колхоз шавед, оби колхоз куртон кунад. Ай дугона, бригадира хобаш бурда. Кани рафта бин дугона, агар хобаш бурда боша рақс мекунем дугона. Я умр орзу мекардам ки дар бариам бригадир бишинам. Кани рафта бин дугона. Эй! Ту пахтачинӣ омадӣ ё пешма шиштанӣ? Эс садқи нону намаки колхоз шавӣ ту.